ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 19 сентябри 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 114 сомонӣ. бардруи азиз гӯш кунед ки дар ма чӣ рӯй кардагам ва чӣ гап мезанем. мошин рӯй кардаги нестан неки яка станоки фурӯшӣ рӯй кардагам барои дар треза гуфтагиай гандам драваг астай вагони фурӯшӣ астай як модарда шаҳри душанбе хонаи заминӣ дар кораи то чанд ма дар кораи дар ҳам видео гап мезанам. замини арзон астай дар шаҳри ваҳдат хонаи арзон астай дар ноҳияи вахш квартираҳоро гӯш кунед. квартира арзон сар мешавад ноҳияи рӯдакӣ шаҳри ҳисор шаҳри душанбе ва як квартираи арзони дига астай дар шаҳри бохтар яъне ки қирғани пешина. қызиқи видео ҳамие ки дар ин навор квартираҳои кредит ҳам ҳастай ними пулша метӣ ними пулша мисол ҳар моҳ додан мегирӣ. барои ҳам шербачҳои адона лайкира бижиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ана ки мерим устуста. ана бобиҷон лабай мошиноро дидед? дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед бор худаш меомадай. ана ки бачаи кастумбурук пӯшидагӣ ачки сияҳдор навора сар мекуна бо диққат гӯш кунед. квартираҳои фурӯшии кредит қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград дом 12 этажа мешавад сохтмонаш рафтесай. як хонага 40 квадрата нархш 154 000 сомон, ду комната 50 квадрата нархш 195 000 сомон, ду комната 55 квадрата нархш 210 000 сомон, ду комната 60 квадрата нархш 255 000 сомон, се комната 70 квадрата нархш 270 000 сомон, нарх як квадратш $350. кредит як солаҳай 100 000 сомониша пешакӣ метиҳен, мондагӣ маблағро дар давоми сохтмон метиҳен. сохтмон як сол давом мекуна. номерои телефонош ҳаст. бардруи азиз занг бизанем бигӯен ки номерои канали Сауду Тиҷа гирифтам. ҳамаша шумо да мефаҳмона ва нашод нархи наво арзон мекуна. бардруи азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як хонаи арзони дига аз ноҳияи вахш мемонем. касе ки ай ноҳияи вахшен лайкора серьёзни биҷиқен. и хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи вахш савхози Туркманистон 10 сотиқ заминаи 3 дар хона ба калидорш кардагӣ ремонташ миёна гуфтагиай светаш ҳастай кӯчада ови ва водопровод доштиян бо поёни хонада канали овам ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% гирди хона маҳкам кардагӣ бидай ошхона анҷомхона баня ҳоҷатхона ва оғил доштай. нарша бардруи азизам 140 000 сомонӣ мега. ина марҳамат бардруи азиз касе ки ай ноҳияи вахш хонахар бошен занг бизанен 140 000 сомонӣ. ҳар ди номерош ватсап ҳам дора. бардруи азиз номерои Тоҷикистонша ватсап дошта номерои Россияшам ватсап дора. чӣ хеле ки гуфтам 140 000 сомон 10 сотиқ 3 дар хона. ана ака рост шабгӯ ки чандам лайка ҷиқидӣ дар комментара бинавис чандам лайка ҷиқидӣ ва агар ягон кас замин хона квартира мисол ягон чи фурӯшӣ дошта бошен дар нами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунен мо барои харидорора рекламаи аҷоиботш мекунем. дӯстони азиз компанияки Бозоралӣ ва компанияки назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон мисол ай пеши домтон ай пеши хонаи заминитон ки ҷои да мисол ҳамин бародарода удобнияй мераван ай ҳамҷа шуморо мегиран ба сарҳади қазоқистон
Тоҷикистон соқ саломат бурда меоранд. Мошиношон мошинои баланди хушру мошинои комфорт. Бардори азиз, ин компаниярам як 8 сола ё 10 сола таҷрибаи кори дора. Бардори азиз, нархи навоша гуфта ки 7500 рубл бигӯ. 7500 рубл бардори азиз, ай ҳамада компанияи арзон. номерои телефон шумо WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Савдо Теҷа гирифтам. бачаҳо, чам телевизора пастар ки мегзарем ба қизиқи видео. Бо диққат гӯш кунед. Станоки фурӯшӣ дар трезаи пластикара паят мекуна ба светай. Ҳама ҷош 100% бардори азиз, нархиш 3500 сомонӣ мега. Диюм бардори азиз, ана гандамдраваки фурӯшӣ да матаблок сахтиш мекунӣ, кориш мефармонӣ. нарша бардори азиз 3000 сомон мега. сеюм бардори азиз, ями бародар як вагони фурӯшӣ рӯй кардагиай, ремонташ миёна гуфтагиай, беранаш камтар кор дора. нархиш 11000 сомон. ҳар се ҳами чизо бардори азиз маълумотша дар бар экран нависагиам. ҳамаш дар ноҳияи Муминобод қарор доштай. ана нархи навоша чӣ хеле ки гуфтам дар бар экран нависагиам. номерои телефони поёнгиш мисол ҳамин номери як номер дора, WhatsApp дора, занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонанд. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. Бо диққат гӯш кунед, лайкора фаромӯш накарда бошем. Бо як модар дар шаҳри Душанбе хонаи заминакӣ дар кор шидагиай. мега ки ҷошсоз боша, документ дошта боша. нархи навош бардори азиз то 220000 сомона боша мехара. сумаш тайёрай. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, касе ки мисолам хеле хонаи заминии шаҳри Душанбе дошта бошен то 220000 сомона, ҳамин модарда занг бизанен, бигӯен ки ман хонаи фурӯшӣ дорам, мисол хонатона, мисол суратоша WhatsApp дароӣ кунен, хай бо маслиҳат мекунем. бадруи азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. касе ки ай шаҳри Ваҳдатем, бо диққат бачаи ачкидора гӯш кунен. замине десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Суғдиён, тарафи Эстигзар. 6 сотиқ заминай овсвеч бардруи азиз, ами 2 хона болотарай. мақсад ами замина хариди 2 хона болоай овсвеч. миёй мегзаруниш. ҳуҷҷатош мега 100% гирди замин ба сменблок вардоштагӣ маҳкам кардагиай, дарвоза дора чхеле ки десен, мактаб, магазин, медпункт наздик бидай. нархиш арзон гуфтесай. нарша бардруи азиз, чхеле ки дар рӯи экран нависагиам 120000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошем, бо арзон мешава. ва соҳиби замин гуфтагиай ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки шаҳри Ваҳдат боша, болои сум метам. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада мисол ё 120000 сомон бихарен, ё мисол ба ягон квартира дошта бошен, алиш кунен, болоиш сум мета. бардорои азиз, ҳам як кара бо диққат гӯш кунен, аспи фурӯширо гап мезанам. اسب در موقع فیضا بودای کرا چیز 3 ساله رو پر کار نمی 3 ساله رو پر کار که دالش 14 میروم چیزای دیگه چی بگم، من فیضا بودای نرخش برات 55000 بو خیر گوش موبیل میشم سومون خدم خیر کو سول بز بوزیش دانا که اول توی مقصد گشت کودا داو پاو 150% گارانتی مقصد گشتک پاشتک دم چواندوز مقصد هنرمند باشه لو بوی خاص به گارانتی میتونم بیا بوینا چی خیلی معقولایش همون خیلی مقصد بگیره پراورکش کنه در خونه حالی خیلی بستگی ولی تیار شدگی نیست با خونه که برسد یا دو قامچین هم در کنه نیست مولی مقصد تیزایده به هر مولی تیزای مقصد همه جهت گارانتی هست در نهایت فیضا بود خیلی نمره من واتساپ من واتساپ бачаё чаб хияр сколай хина кабзаки ва фирм хобот бурдесай.
дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрай. дом новостройка квартира бардрои азиз ремонт доштаи чхелек десен. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки доми новостройка як хонага 7 этаж шаҳри ҳисор бардрои азиз пеши навоз стадион давидай. бегаё мисол ана камкам бо мисол футболбозӣ мерайда. нархиш 180,000 сомонӣ. 180,000 сомон. арзон мекна намекна нависагӣ нест бардрои азиз. числаи видеоро нигоҳ кунен. ана касе харидори аниқ бошен ба занг бизанен. бардрои азиз, аз киҷое ки замин квартира мисол хона намондесам, комментария бинависен, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ина марҳамат бо як квартираи срочни дигара гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. дом новостройка квартира ремонт дошта. ҳисоби хона маълумот дагие ки хона дар шаҳри душанбе, поёни бозори корвон, гравзавод, пеши бозорча Садиқ ҳастай мега. срочне бардрои азиз, нархиш 175,000 сомонӣ мега. номери телефонаш аст, касе харидори аниқ бошен, занг зада маслиҳат кунен. хотирам хеле квартираҳои арзон бардрои азиз, лайкора аёто набироварда бошен воне ки квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 29 квадратни метр, кӯчаи Ваҳдат 29. домои пешина квартира ремонт дошта. ҳисоби хона маълумот дагие ки яъне ҳисоби квартира маълумот дагие ки хонаи фурӯшӣ срочна. хона мега дар 14-ум рӯпарои ана Малика да ҷойгир будааст. харидори аниқ занг бизанен, муомилат дора. квартира бардрои азиз ба чизи чораш фурӯхта мешидай. домои кирпичнияй мега бардрои азиз. нархиш 210,000 сомон. касе харидори аниқ бошен бардрои азиз, бо арзон мешидай. чхеле ки гуфтам ба чизи чораш. гил дар болои бом. видеои моши тамом. хаста набошӣ шеринар, лайкора фаромӯш накарда бошӣ. ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз киҷое ки замини фурӯшӣ, аз киҷое ки станок, 1001 майдачӯйда хулоса рӯй кардан. хай бардрои азиз, хонаҳои заминӣ бад, квартираҳои фурӯшӣ бад, квартираҳои кредит бад. хай мисол аз киҷое ки ман дар рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур бад. хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаячки дорам, я дона лайкира бижиқен ва битонен ҳамин видеоро падилиса кунен. ва касе дар канали мо меҳмонем бардрои азиз, форатон ки видеоҳои мара якмин шида тамошо кунен, подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, видеоҳои ма шумода мерава. бардрои азиз, ҳатман ҳамин кора бикунен ки подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, видеоҳои ма шумода мерава. шумо метавонед ки ҳамин канал замин, хона, квартира, мисол мошин арзонтар мисол ба қаб кунен бихаренда. раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. хай ки дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва видеоя додарак ҳаймонам бардрои азиз, агар шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рублӣ барои дорувош ёрдам кунен. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш наштида диданд ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш аз зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро нана хайр кунан гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро. агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунен.